салом алейкум бародаро, салом ба ҳама подписчикҳои канали Авто Душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хоси дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ё ин ки имо раон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. якум мошини фурӯши мо Plus раҷи мебошад ки соли бароришаш 2003, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка пеҳдашаш механика, дар ҳамҷусои мошин фитаст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарин мошинаи на панава, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар ноҳияи қубодиён. нархи мошин 60 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 398 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 895 032 810 86 ватсап имо. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дуюм мошини фурӯши мо Plastra F мебошад ки соли бароришаш 1998, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка пеҳдашаш механика, дар ҳамҷусои мошин фитаст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор вагон астраҷӣ, хадаҳои нав, мошин кафидагӣ даридагӣ нестай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 33 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 219 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 915 62 66 06. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯши мо Opel Zafira мебошад ки соли бароришаш 2002, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка пеҳдашаш механика, дар ҳамҷусои мошин фитаст. мотор 100%, коробка 100%, краска заводской, гази евро 4, тонировка то 22.05.2022, техас мотор нест. мошин беҳтарин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 50 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 332 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 91 00 05 78. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мо Toyota Camry мебошад ки соли бароришаш 2007, объеми мотор 2.4, сӯзишвориш бензин, газ, коробка пеҳдашаш автомат, дар ҳамҷусои мошин фитаст. Camry D американкаи тоза дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. алиш намешавад, камтарак арзон мешавад мошин. қарор дорад ин мошин дар ёвон. нархи мошин 89 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 591 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 938 99 66 66. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мо Plastra F мебошад ки соли бароришаш 1997, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка пеҳдашаш механика, дар ҳамҷусои мошин фитаст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад. ҷои задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ, варидкардагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар қубодиён. нархи мошин 38 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 252 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 931 41 90 91. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мо Vectra B мебошад ки соли бароришаш 1999, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка пеҳдашаш механика, дар ҳамҷусои мошин фитаст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. мошин напа навай, 4 баллон навай, аккумулятор навай, кондитсионер 100% кор мекунад. қарор дорад ин мошин дар Бустон. нархи мошин 42 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 279 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 97 72 43 44. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мо Mercedes-Benz бошад ки соли бароришаш 1998, объеми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, газ, коробка пеҳдашаш механика, дар ҳамҷусои мошин фитаст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бе камбудиай савдо пеши мошинда мешавад. ягон ҷои задагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 60 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 398 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 98 0022. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.